ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри навбати барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ноҳияи Дӯстӣ идома ёфт. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дӯстӣ нахуст варзишгоҳи марказиро мавриди истифода қарор доданд. дар варзишгоҳ шароити мусоид барои ҷавонону варзишгарони ноҳия дар самти ташкили тамринҳои ҳаррӯза, гузаронидани мусобиқаҳои гуногуни ноҳиявию вилоятӣ ва ташкили чорабиниҳои варзишӣ имконоти васеъ фароҳам аст. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Холмуҳаммади Давлат. 28 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ аз вазъи зиндагии мардум ва ифтитоҳи як қатор иншооти маъмурию хизматрасонӣ ба ноҳияи Дӯстӣ ташриф оварданд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар фурудгоҳи муваққатӣ роҳбарият ва сокинони ноҳияи Дӯстӣ самимона истиқбол гирифтанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Дӯстӣ нахуст варзишгоҳи марказиро мавриди истифода қарор доданд. варзишгоҳи марказии ноҳияи Дӯстӣ дар доираи нақшаи чорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои зиёда аз 3000 ҷойи нишаст бо маблағгузории дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардидааст. корҳои сохтмониро мутахассисони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Балх 2015 анҷом доданд. дар рафти амалисозии лоиҳаи мазкур зиёда аз 40 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ ба корҳои муваққатӣ ҷалб карда шуданд. масоҳати умумии варзишгоҳ 8164 гектарро ташкил дода, инҷо дар масоҳати зиёда 6000 метри мураббаъ корҳои кабудизоркунӣ анҷом дода шудааст. дар варзишгоҳ 4 сутунпояи калон ва дар атрофи он 30 сутунпояи чароғ насб гардида ба намои варзишгоҳ аз лиҳози равшанӣ ҳусни бештар мебахшад. ҳамзамон дар атрофи варзишгоҳ ниҳоли дарахтони ҳамешасабз ва гулҳои ороишӣ шинонида шудааст, ки сокинон метавонанд аз ин зебоӣ ҳангоми сайру гашт баҳра бардоранд. варзишгоҳ бо тарҳи муосир бунёд шуда аз майдони марказӣ, саҳнаи намоиш, мавзеи болопӯшида барои меҳмонон ва дар қисмати зери нишастгоҳҳо ҳуҷраҳои корӣ аз ҷумла ҳуҷраи нозир, доварон, ҳуҷраи техникӣ, либосивазкунӣ ва мураббиён бо тамоми шароити мусоид бунёд гардидааст. баъди ба истифода додани иншооти мазкур, сокинони ноҳияи Дӯстӣ аз ҷумла ҷавонону наврасон, хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва мақомоти маҳаллӣ имконият пайдо мекунанд, ки дилхоҳ чорабиниҳои фарҳангии сатҳи баланди худро дар ин варзишгоҳи навбунёд доир намоянд. инчунин дар варзишгоҳ шароити мусоид барои ҷавонону варзишгарони ноҳия дар самти ташкили тамринҳои ҳаррӯза, гузаронидани мусобиқаҳои гуногуни ноҳиявию вилоятӣ ва ташкили чорабиниҳои варзишӣ имконияти васеъ фароҳам аст. аснои шиносоии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон дастур доданд, ки барои ҷалби ҳарчи бештари ҷавонону наврасон ба варзиш ва истифодаи имконоти мавҷуда дар ин самт тадбирҳои муҳим андешанд. сохтмони варзишгоҳ барои 3000 ҷойи нишаст дар ноҳияи Дӯстӣ аз ҷониби дирексияи сохтмони дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2016 оғоз ёфта ва соли 2019 ба анҷом расид. дар доираи талаботу масъулияти сохтмонӣ ҳам аз ҳудуди ҷумҳурӣ буда ва ба тавлити ҳозира ҷавобгӯ мебошанд. то имрӯз дар ноҳияи Дӯстӣ 13 майдончаи замонаи футболи хурд мавриди истифода қарор дода ва 4 тои дигар сохтмонаш давом дорад. мо дар оянда ҳаракат дорем, ки ҳамин аз ҳам хеле иншоотҳои варзишӣ истифода бурда ҳамин командаи ноҳияи Дӯстиро ба лигаи олӣ расонем. аз намуди велосипедронӣ, гӯштини зудо, миллӣ, футболи занона, теквандо хеле пешравиҳо дорад варзишгарони ноҳияи Дӯстӣ. як варзишгари бону духтари мо дар мусобиқаи байналмилалӣ ҷоми Осиё соҳиби ҷои сеюм шуданд. аз намуди велосипедронӣ 26 медал дар сатҳи ҷумҳурӣ дорем. 8 он ҷои аввал мебошад. бисёр хурсандам, ки ба мо чунин майдони варзишӣ ба мо
пешвои миллат туҳфа кардааст ки мо дар оянда кӯшиш мекунем ки ба мусобиқаҳои байналмилалии ҷумҳуриявӣ иштирок намуда ва ҷойҳои намоёнро сазовор шавем. солҳои соҳибистиқлолӣ таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба рушди соҳаи варзиш махсус нигаронида шуда ҳамасола бо ҷалби тамоми сарчашмаҳои маблағгузорӣ шумораи зиёди иншооти варзишӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешавад. иншооти мазкур тӯҳфаи арзишманди пешвои миллат ба аҳолии ноҳияи дӯстӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта маҳаки асосии онро тарғибу ташвиқи тарзи ҳаёти солим ва оммавигардонии варзиш ташкил медиҳад. имрӯз дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи дӯстӣ майдони парчами давлатиро ки дар яке аз мавзеъҳои мувофиқ барои сайру гашти сокинону меҳмонон бунёд гардидааст ба истифода доданд. 28 октябр дар доираи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи дӯстӣ майдони парчами давлатиро ки дар яке аз мавзеъҳои мувофиқ барои сайругашти сокинону меҳмонон бунёд гардидааст ба истифода доданд.
паҳнои матои парчами давлатӣ 7 метр, дарозии он 14 метр ва баландии сутунпояш 36 метр буда бо сифати баланд бунёд шудааст. масоҳати майдони парчами давлатӣ 3000 метри мураббаъро ташкил дода, ҳудуди он кабудизор карда шудааст, ки дар ин ҷо барои истироҳату фароғати сокинон шароити мусоид фароҳам аст. бо мақсади зебою назаррабо гардонидан дар майдони парчами давлатӣ ниҳоли дарахтони гуногуни сояафкану ороишӣ ва гулҳои рангоранг шинонида шуда як фаввораи зебо бунёд гардидааст. мавриди истифода қарор додани иншооти парчами давлатӣ нишонаи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон буда дар саҳни он барои истироҳату фароғати сокинон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон боғи фарҳангию фароғатии ноҳияи дӯстиро низ мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. боғи фарҳангию фароғатии ноҳияи дӯстӣ дар доираи нақшачорабиниҳо бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёд гардидааст. корҳои сохтмониро коргарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди абдураҳмон 2013 анҷом дода, дар раванди амалисозии лоиҳаи мазкур зиёда аз 60 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ бо корҳои муваққатӣ ҷалб карда шуданд. масоҳати умумии боғи фарҳангию фароғатӣ 3 гектарро ташкил медиҳад. дар боғи фарҳангию фароғатии ноҳияи дӯстӣ аттраксионҳои кӯдакона, суҳбаткардаҳо, нишастгоҳҳо, фаввора, майдончаи варзишӣ, майдони волейбол, 2 майдон барои тамрини бадан, ҷойи барои бозии кӯдакон, ҷой барои гузаронидани чорабиниҳои фарҳангӣ, ҳавзи об ва таршедҳо барои тамрини рӯшноӣ мавҷуд аст. дар боғи мазкур дар масоҳати 6500 метри мураббаъ корҳои кабудизоркунӣ сурат гирифта, ҳамзамон навъҳои гуногуни дарахтони ҳамешасабзу сояафкан ва гулҳои нодири ороишӣ шинонида шудааст. боғи фарҳангию фароғатии ноҳияи дӯстӣ баъди аз навсозӣ ба як мавзеи зебою назаррабо табдил ёфтааст, ки дар он барои сайру гашти сокинон шароити арзандаи истироҳат фароҳам гардидааст. имрӯз қасри боҳашамати фарҳангии ноҳияи дӯстӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо маблағгузории соҳибкорон ва шахсони ватандӯсту саховатпеша аз навсозӣ карда шудааст, ки он бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар як вазъияти тантанавӣ расман ба истифода дода шуд. корҳои азнавсозӣ дар қасри фарҳанг соли 2020 оғоз гардида, дар ин давра зиёда аз 40 нафар мутахассисон ба кори муваққатӣ ҷалб карда шуданд. ҳангоми азнавсозии ин иншооти фарҳангӣ мутахассисон таваҷҷӯҳи асосиро ба санъати хоси миллии меъморӣ равона намуданд, ки қисми берунию даромадгоҳ ва daҳлизи он басо зебою назаррабо ва диққатҷалбкунанда аст. бинои қасри фарҳанг аз 2 ошёна иборат буда, дорои китобхона бо 8 ҳуҷра, мактаби мусиқии бачагона дорои 7 симхона, толори консертӣ барои зиёда аз 300 ҷойи нишаст, толори рақс, 10 ҳуҷраи корӣ барои кормандон ва ҷойи нигоҳдории либос мебошад. дар фонди китобхона 24 000 нусха адабиёти бадииву соҳавӣ ва бачагона мавҷуд буда, дар он барои дӯстдорони каломи бадеъ шароити мусоид муҳайё мебошад. дар осорхона нигораҳои қадимаи давраҳои гуногуни тарихӣ ҳифзу нигоҳ дошта мешаванд, ки муаррифгари гузаштаи пурифтихори мардуми тамаддунофари тоҷик аст. маҷлисгоҳ бо зиёда аз 40 ҷойи нишаст низ барои баргузории чорабиниҳои гуногун шароити мусоид дорад. президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба шароити корӣ дар қасри фарҳанги ноҳияи дӯстӣ баҳои баланд доданд. дар доираи сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон сол аз сол бунёди иншооти фарҳангӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат зиёд гардида, амалӣ кардани чунин тадбир дар баландбардоштани сатҳи маърифату фарҳанги аҳолӣ ва ҳуввияти миллии шаҳрвандон нақши муносиб мегузорад. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон бинои маъмурии кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд.
бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи дӯстӣ аз таххона ва ду ошёна иборат мебошад. масоҳати замини ҷудошуда барои бунёди иншоот 960 метри мураббаъ ва масоҳати зери сохтмон 485 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар таххонаи иншоот бахши бойгонӣ, китобхона, ҳуҷраҳои техникӣ, ҷойи нигоҳдории таҷҳизоти барқӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон ҷой дода шудааст. дар ошёнаҳои якум ва дуюм 7 ҳуҷраи корӣ бо таҷҳизот ва лавозимот барои пешбурди фаъолият таъмин аст. маҷлисгоҳи иншоот ки дар ошёнаи якуми бино ҷойгир аст, дорои 60 ҷойи нишаст мебошад. дар баробари ба истифода додани иншооти мазкур бо ҳуҷраҳои барҳавои муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти муосир барои кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар ноҳияи дӯстӣ шароити мусоиди корӣ фароҳам омад ва дар ин замина сатҳу сифати корбарӣ низ беҳтар мегардад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо зикри он ки мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани чунин иншооти замонавӣ беҳтарин тӯҳфа барои кормандон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни бузурги умумимиллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ба ҳисоб меравад, масъулинро ба истифодаи самараноки имконият дар тарғиби дастовардҳои солҳои соҳибистиқлолӣ, бедор сохтани ҳисси ватандӯстиву меҳнатпарастии наврасону ҷавонон ва ҷалби бештари сокинон ба корҳои ободониву созандагӣ ҳидоят намуд. беҳсозии сатҳи кору хизматрасонӣ дар мадди назар дар доираи тадбирҳои ободонӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи дӯстӣ бо ҷалби маблағҳои буҷетӣ ва саҳми соҳибкорон иншооти таъиноти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. дар ҳамин замина имрӯз бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, резиденти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази ноҳияи дӯстӣ бинои маъмурии сохторҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 28 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар маркази ноҳияи дӯстии вилояти хатлон ҳамчунин бинои маъмурии сохторҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии тоҷикистонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншоот бо сарфи беш аз 2 миллиону 700 ҳазор сомонӣ аз ҳисоби маблағҳои буҷетӣ бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар масоҳати 0,10 гектар бунёд шуда аз 2 ошёна иборат мебошад. корҳои сохтмониро давоми 2 сол ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фаридун Д бо ҷалби зиёда аз 40 нафар сокини маҳаллӣ анҷом додааст. зимни иҷрои корҳо талаботи соҳаи меъморӣ ва шаҳрсозиро пурра риоя намуданд. иншоот пурра бо истифода аз масолиҳи сохтмонии ватанӣ ки дорои сифати баланд мебошад бунёд гардидааст. бино дорои 9 утоқи барҳаво барои кормандони шуъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ, хадамоти назорати давлатӣ дар соҳаи меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, филиали муассисаи давлатии маркази таълими калонсолони тоҷикистон ва хадамоти муҳоҷират дар ноҳияи дӯстӣ мебошад. барои гузарондани курсҳои омӯзишӣ 3 синфхонаи таълимӣ аз ҷумла синфхонаи компютерӣ, синфхонаи дузандагӣ, синфхонаи таъмиргари таҷҳизоти сантехникӣ ва асбобҳои рӯзгор бо ҳамаи шароит таъсис дода шудааст. синфхонаҳои касбомӯзӣ бо мошинаҳои дарздӯзии замонавӣ, компютерҳои тамғаи нав, тахтаи электронӣ ва дигар таҷҳизоти зарурии омӯзишӣ таъмин карда шудаанд. ин имконият медиҳад ки сатҳи таълим дар филиали муассисаи давлатии маркази таълими калонсолони тоҷикистон беҳтару хубтар ба роҳ монда шавад. маҷлисгоҳи бино дар ошёнаи дуюм ҷойгир буда дорои 20 ҷойи нишаст мебошад. маврид ба таъкид аст ки қаблан кормандони соҳа дар утоқҳои хурд ва номусоид барои кор фаъолият менамуданд. акнун бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани бинои нав шароити созгори корӣ фароҳам омад. утоқҳо бо таҷҳизоти зарурии замонавӣ ва мизу курсӣ пурра таъмин мебошанд. кормандони соҳа иброз медонанд ки дар чунин шароит имкон аст хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар сатҳи баланд ба роҳ монда шавад.
президенти мамлакат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва сохтмончиён барои босифат бунёд намудани иншоот миннатдорӣ баён дошта, кормандони соҳаро ба истифодаи самараноки имконият ҳидоят намуданд. Атрофи бинои сохторҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи дӯстӣ бо гулу дарахтони ороишии ҳамешасабз зебо гардонида шудааст. роҳравҳо ки ба 800 метри мураббаъ баробар аст, пурра сафолакпӯш мебошад. тарҳи иншоот низ диққатҷалбкунанда мебошад ва он дар зебоии кӯчаи марказии ноҳия замина гузоштааст. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар деҳоти Ҷиликули ноҳияи дӯстӣ бо фаъолияти аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Абдураҳмони Ҷомӣ шинос шуданд. 28 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар деҳоти Ҷиликули ноҳияи дӯстӣ бо фаъолияти аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Абдураҳмони Ҷомӣ шинос шуданд. майдони умумии заминҳои хоҷагӣ 11,148 гектарро ташкил менамояд ки аз ин 10,132 гектараш заминҳои обӣ мебошад. дар 3,150 гектар замини хоҷагӣ дарахтони бисёрсола буда, дар 3,150 гектари дигар анорбоғ бунёд карда шудааст. соли 2020 аҳли заҳмати хоҷагӣ наздики 20 тонна анор ҷамъоварӣ намуда дар мавсими ҷорӣ нақша доранд ки бо гирифтани ҳосили баланд самараи дастранҷи худро афзоиш диҳанд. ҳамчунин аъзои хоҷагӣ бо мақсади беталаф нигоҳ доштани маҳсулот бо ғунҷоиши 10 тонна сардхона бунёд кардаанд. истифодаи роҳу усулҳои гуногуни парвариш ва заҳмати пайваста ба нашъунамои хуби ниҳолҳо замина гузоштааст. ҳосили расида фаровон буда, ҳавасмандии аҳли заҳматро ба истифодаи мақсадноки замин ва рушд бахшидани соҳа бештар кардааст. хоҷагии мавлоно Абдураҳмони Ҷомӣ 12 гектар замин дорад. аз соли 2004 мо хоҷагии деҳқонӣ ташкил кардем. чихеле ки мебинӣ ҳамин боғи анора ва шафтолу зардолу ҳар сол ҳамин аноре ки ҳозида ки мебинӣ 10-12 тонн мегирифтем. хай мисол ҳосил назар ба ҳар сола чанд маротиба зиёд шудагиҳай харидоро меян харид мекунам мераванд мухидмон мебарем. як қисми ҳамон аноре ки бо нақсарай хай амборхона аст, амборда мемонем. аноре мо ду намуда зарданорай намуди амирӣ ҳаст. дар ноҳия ҳамагӣ 14227 гектар замин дорем. аз замин 1205 гектар боғ дорем. аз замин 734 гектар боғ анор дорем. ҳар сол ҷумҳурии Қазоқистон, Россия қатни шартнома дора. мо анора содирот мекунем. хеле ҳосил имсол нағз. ноҳия 4 та сардхона дора, 2 та амборхона дора. ҳар сол мо як қариб 100 тонна, 120 тонна анора захра мекунем. дар хоҷагии мазкур президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва ҳунарҳои мардумӣ боздид намуданд. ноҳияи дӯстӣ яке аз ноҳияҳои аграрии вилояти Хатлон ба ҳисоб рафта, сокинонаш бо амалисозии таҷрибаи нави кишту парвариши зироат ва аз як қитъа гирифтани чанд ҳосил дар самти зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, таъмини фаровонҳосилӣ дар мамлакат ва содироти маҳсулот ба хориҷи кишвар нақши назаррас доранд. иттилоъ дода шуд ки дар 9 моҳи соли 2021 ҳаҷми умумии маҳсулоти кишоварзӣ ба 812 миллиону 619 ҳазору 200 сомонӣ расонида шуд. дар соли 2021 дар ноҳия 5080 гектар ғаладонагӣ, 314 гектар картошка, 1833 гектар сабзавот ва 1370 гектар полезӣ кишт карда шудааст. дар ин давра дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ 30384 тонна ғаладонагӣ, 5209 тонна картошка, 68492 тонна сабзавот, 57125 тонна полезӣ, 5352 тонна мевагӣ ва 3080 тонна ангур истеҳсол карда шуд ки дар маҷмӯъ нишондиҳандаҳо нисбат ба соли қаблӣ зиёд мебошад. дар маҷмӯъ майдони умумии замини ноҳияи дӯстӣ 123619 гектарро ташкил медиҳад ки аз ин 14227 гектараш замини кора мебошад. ҷашни меҳргон ки натиҷагирӣ аз ҷамъоварии ҳосил, захира кардани маводи ғизоӣ ва табодули таҷриба байни кишоварзон мебошад, аҳли заҳмати ноҳияи дӯстӣ бо истифодаи муосиртарин усулҳои парвариш соҳаи кишоварзиро рушд дода, самараи дастранҷи худро ба намоиш гузоштанд.
дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳия ба рушд бахшидани ҳунарҳои мардумӣ ва ҷалби занону духтарон ба ҳунаромӯзӣ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуда, рӯз то рӯз дастовардҳо бештар мегардад. Дар маҷмӯъ хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон бо пуштибонӣ аз дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бо истифода аз захираву имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати самаранок истифода бурдани ҳар қитъа замин, афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ, таъмини фаровонҳосилӣ ва расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати мамлакат, таъмини амнияти озуқаворӣ талош доранд. имрӯз ҳамчунин асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ташриф оварда дар хоҷагии деҳқонии Кӯҳи Сурх бо ҷараёни парвариш ва дарави шолӣ аз кишти такрорӣ шинос шуданд. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ имсол майдони кишти шолӣ наздик ба 150 гектарро ташкил дод. майдони умумии кишти такрории зироятҳои кишоварзӣ дар ноҳия имсол 791 гектарро ташкил дод ки ин нишондод нисбат ба соли гузашта бештар мебошад. гузориши хабарнигорони мо. 28 сентябр сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз хоҷагии деҳқонии Кӯҳи Сурх оғоз гардид. Сарвари давлат бо ҷараёни парвариш ва дарави шолӣ аз кишти такрорӣ дар хоҷагии мазкур шинос шуданд. таъкид гардид ки хоҷагии мазкур аз соли 2010 дар баробари дигар бахшҳо ҳамчунин ба шолӣ парварӣ машғул буда, имсол майдони кишти шолиро ба 13 гектар расонидааст. тибқи таҷриба ҳамасола хоҷагидорон аз ҳар гектар замин то 50 сентинер ҳосил ба даст меоранд ва имсол дар маҷмӯъ дар назар аст ки ба андозаи 650 сентинер ду навъи биринҷ ҷамъоварӣ намоянд. айни замон дарави шолӣ бо ҷалби техникаи муосири суавӣ ва 60 нафар сокини маҳаллӣ бо маром идома дорад ва аллакай 90% шолӣ даравида шудааст. зимни боздид иттилоъ доданд ки ҳамасола хоҷагии маҳсулоти худро ба бозорҳои ноҳия ва шаҳрҳои Бохтару Душанбе ба фурӯш бароварда дар таъмини фаровонии маҳсулот ҳиссаи худро мегузоранд. хоҷагии мазкур имсол ду навъи биринҷ, ҷашнвора ва сурхи муякдорро ба харидорон пешниҳод менамояд. дар заминҳои хоҷагӣ шолӣ кишти такрорӣ буда қабл аз ин аҳли зама дар 13 гектар ғала корида буданд ки аз ҳар гектар беш аз 40 сентинер ҳосил ба даст оварданд. ҳамасола дар доираи дастуру супоришҳои роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷаҳди самаранок истифода бурдани замини кишоварзӣ, хоҷагидорон дар заминҳои дар ихтиёр доштаашон кишти такрорӣ мегузаронанд ва аз ин ҳисоб низ фоидаи хуб ба даст меоранд. дар маҷмӯъ майдони умумии кишти такрорӣ имсол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ 791 гектарро ташкил дод ки ин нишон дод нисбат ба соли гузашта бештар мебошад. хоҷагидорон бо гирифтани ҳосили хуб ҳамасола барои таъмини бозорҳои мамлакат бо биринҷи аълосифат сами худро мегузоранд. тавре маълум гашт, ғайр аз шолипарварӣ ҳамчунин хоҷагии деҳқонии Кӯҳи Сурх ба парвариши гандум, пахта, маккаи тухмӣ, полезӣ ва сабзавот машғул мебошад. хоҷагӣ дар маҷмӯъ бештар аз 84 гектар заминро дар ихтиёр дошта, 60 гектари он барои парвариши пахта истифода мегардад. айни замон ҷамъоварии пахта низ дар хоҷагӣ бо маром идома дорад. 12 гектарда гандум коридим, 50 тонна гандум ҷамъоварӣ кардем. кишти кори такрорӣ 13 гектарда шолӣ коридим, 50 сентинер ҳосил метиҳад. мана шолӣ хуб шудагӣ. хоҷагии мо бисёртар навъҳои шолира юбилей ва узрос 7, узрос 9 бисёртар мекарад, барое ки ҳосилноки дар шароити ҳаминҷо мутобиқ аст, ҳосилноки бисёртар метиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид рушди соҳаи кишоварзиро омили асосии таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти арзону хушсифатмандӣ дод карда, кишоварзонро вазифадор намуданд ки ҳар порча заминро самаранок истифода баранд ва ба ин васила сами худро дар таъмини фаровониву арзонии бозорҳои мамлакат гузоранд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар шаҳраки Балх бинои нави осорхонаи ноҳиявӣ ифтитоҳ намуданд. пурнур чашми мо зидидори пешво, эй пешвои муҳтарами халқ, марҳабо.
28 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар шаҳраки балхӣ бинои нави осорхонаи ноҳиявиро ифтитоҳ намуданд. бинои осорхона дар асоси дастуру ҳидоят ва сиёсати фарҳангии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ифтихори солгарди 30-юми истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дар доираи эълони солҳои 2019-2021 солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ сохта шудааст. дар бинои хуштарҳу замонавии осорхонаи ноҳиявӣ ки аз 5 ошёна иборат мебошад, инчунин китобхонаи марказӣ, идораи бойгонӣ ва рӯзномаи ноҳиявии навиди балх бо матбаа ҷой дода шудааст. осорхонаи ноҳиявӣ дар ошёнаҳои якум ва дуюм ҷойгир буда, дар рафҳои намоишӣ бештар аз 3500 нигораи таърихӣ нигоҳ дошта мешавад. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки аксарияти нигораҳо аз гӯшаву канори ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ёфт гардидааст. нигораҳо давраҳои гуногуни таърихи миллати тоҷик шурӯъ аз асри 6 пеш аз миллод то замони навро дар бар мегирад. мероси таърихии кофирқалъа ё ҳаливард ки мансуби асри 6-7 то мелод аст, зинатбахш ва василаи ҷалби сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба осорхонаи тозабунёди ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мебошад. дар натиҷаи ковишҳои археологӣ исбот шудааст ки ҳаливард то солҳои 740 мелодӣ дар масоҳати 13.5 гектар замин ҷойгир буда, дарозӣ ва паҳноии он 460 метрро ташкил медод. дар натиҷаи ҳафриёти бостоншиносӣ аз димнаи кофирқалъа маводҳои зиёд, зарфҳои кулолӣ, сафолӣ, шишагӣ, оҳанӣ, инчунин ашёҳо аз устухону санг сохта шуда дарёфт карда шудааст ки онҳоро бостоншиносон ба гурӯҳҳо ҷудо намуданд. ҳамчунин ёдгориҳои сершумори санъати мутааллиқ ба дини будоӣ аз даруни кӯҳандиз ва хонаҳои истиқоматӣ дарёфт карда шуд. мутахассисон ин бозёфтҳоро ҳаматарафа омӯхта ба кадом давр тааллуқ доштани онҳо, ҳамчунин ба маданияти кадом минтақаҳо омехта буданашонро муайян карданд. намунаҳои мероси таърихии кофирқалъа ё ҳаливард дар бинои осорхонаи нав ба маъраз гузошта шудааст ки муаррифгари таърихи қадимаи миллати тоҷик мебошад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба коргарони осорхона дастур доданд ки паҳлӯҳои норӯшани мероси фарҳангиву таърихии ноҳияи ҷалолиддини балхиро мавриди омӯзиш қарор дода ба ҷаҳониён ба таври шоиста муаррифӣ намоянд. зимни шиносоӣ бо осорхона таъкид шуд ки ҳудуди имрӯзаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ арзиши баланди таърихии миллати тоҷикро дора буда, қисмати муҳими роҳи абрешим тавассути ҳамин ноҳия то аҷинатепа мерасид ва воситаи муҳими тиҷорат маҳсуб меёфт. дар ҳудуди ноҳия аз тарафи бостоншиносон 2 корвонсарой кашф гардидааст. дар умум ҳар як меҳмони осорхонаи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ метавонад бо гузаштаи пурифтихори миллати тоҷик ба пуррагӣ ошноӣ пайдо намояд. ин осорхона бо номи осорхонаи таърихи кишваршиносӣ аст ки дар ин осорхона қариб зиёда аз 3000 нигорҳои таърихӣ мавҷуд ҳастанд ва дар 2 ошона ин осорхона ҷой дода шудааст. дар дохили ин осорхона бибинед ки чӣ қадар бозёфтҳои нодиреро дар инҷо мо мебинем ва мисоли ин чойнике ки ман гуфта метавонам ки ин аз давлати чин, яъне аз тарафи чин ба шоҳони ин вилояти хатлон мегӯем ки тӯҳфа оварда шуда, чунки ӯ маданият, ӯ рассомаи ӯ маданият ки дар онҷо сахти сохтани чойникҳо буд, фақат ино дар аҷинатепа дар хитой дида мешаванд. ба ғайр аз ин кӯзаҳои шаробхӯрие ки шумо мебинед ки инам аз давраи пеш аз исломӣ аст, инам чизҳои нодиртарини осорхонаи мо ба шумор меравад. ошёнаи дуюми осорхонаи кишваршиносии ноҳияи ҷалолиддини балхиро таърихи 30-солаи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон зиннат мебахшад. дар ин гӯша дастовардҳои 30 соли истиқлоли кишвар, асарҳои таърихии арзишманди пешвои миллат ва талошу заҳматҳои роҳбари давлати тоҷикистону халқи тоҷик дар роҳи устувориву пойдории ватани маҳбуб ҷамъоварӣ гардидааст. нигораҳои ҷолиби дигаре ки дар осорхона гузошта шудааст, ин скалатитҳои дорои таърихи 3 миллион сол, сарнайзаҳои асрҳои ибтидоӣ, гӯшаи табиат бо хусаҳои ҳайвоноти нодири шомили китоби сурх, кӯзаҳои асри биринҷӣ, кӯзаҳои замони кӯшониён, намунаҳои заргарӣ, диорамаҳои табиат ва даҳҳо осори бостонии миллати тоҷик мебошад. бояд таъкид кард ки таҳқиқу омӯзиш ва ҳифзи ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ яке аз афзалиятҳои сиёсати фарҳангии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. таҳлилон нишон медиҳанд ки меҳмонону сайёҳони хориҷӣ зимни сафар ба кишвари мо ба мероси таърихиву фарҳангӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд.
пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зиннишиносоӣ дастур доданд ки барои фаъолияти минбаъдаи осорхона роҳбаладони забондону касбӣ ба кор ҷалб гарданд то ҳар як нигораи таърихӣ ба сайёҳону меҳмонони хориҷӣ дақиқ ва ҳамаҷониба муаррифӣ карда шавад, зеро осорхона маконест ки ба воситаи ёдгориҳои қадима метавонад ба тамошобин таъсир гузошта шахсро дар рӯҳияи ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, арҷгузорӣ ба осори антиқӣ, зебоипарастӣ ва дарки олами нафосат тарбият намояд. таърихи ҳар як халқу миллатро аз осорхонааш мешиносанд. ҳамин аст ки осорхонаро муаррифкунандаи ҳар як халқу миллат меноманд. мо аз тӯҳфаи бебаҳои пешвои худ ифтихормандем. дар осорхона нигораҳои нодири таърихӣ ки бозгӯи бевоситаи таърихи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аст ҷамъоварӣ шуда аз таърихи пурғановати ноҳияи ҷалолиддини балхӣ аз давраҳои қадим то даврони истиқлолияти давлатӣ ба сайёҳони дохилӣ ва хориҷии кишвар муаррифӣ менамояд. ташкили гӯшаҳо, расму аёниятҳо бешак ҷолиби диққати ҳар як бинанда мегардад. таърихи пурифтихор ва гузаштаи пурғановати миллати сарбаланди тоҷик гузаштаву имрӯзаро бо ҳам пайванд сохта насли ҷавонро ба омӯзиш ва идомаи анъанаи насли калонсор водор менамояд, чунки дар домони ин хоки аҷдодӣ нобихагони илму адаби сатҳи ҷаҳонӣ ба мисоли мавлоно ҷалолиддини балхӣ ба камол расидааст. дар ин мавзеъ аз осори таърихии ҳаливарди коҳан ва асрори ҳанӯз нокушодаи қалъаи муҳташами золи зар ниҳон аст ки дар осорхона аз ин мавзеъҳо ёддоштҳо хеле зиёданд. мо сокинони ноҳия ҷиҳати пос доштани анъанаҳои пурифтихори миллӣ ва идомаи анъанаи насли калонсол, омӯхтани онҳо ба насли имрӯз ва ҳимоя доштани ёддоштҳо бо бардошт аз таъкидҳои ҳамешагии пешвои муаззами миллат пайваста талош менамоем. миннатдории тамоми сокинони ноҳияро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки имрӯз бо қудуми файзбахшашон дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ якчанд иншоотҳои таъйиноташ гуногун ба истифода дода шуд. бинои нави муассисаи таълимӣ, бинои осорхонаи бостоншиносӣ ва боздид аз маҳсули кишоварзон ва суҳбату вохӯриҳои судманд бо сокинони ноҳия аз пешрафт ва рушду камоли ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар солҳои истиқлолияти давлатӣ дарак медиҳанд ва бояд қайд намуд, ки иқдомҳои созандагию бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат барои мо ҷавонон ибрати оддии ватандорӣ мебошад. осорхона манбаест ки таърихи миллатро инъикос мекунад. осорхонаҳо макони маҳфуз нигоҳ доштани нигораҳои таърихианд ки осори ғании миллии моро ёдрас менамоянд. агар мо аз таърихи гузаштаи миллат ноогоҳ бошем, омӯхтани ояндаи миллат хеле душвор аст. барҳақ бузургони мо низ фармодаанд: агар таърихи халқи худ надонӣ роҳу расми зиндагонӣ. аз ин иқдоми сатҳи баланди фарҳангӣ, роҳбарияти сиёсии олии мамлакат миннатдорем, ки чунин бинои хуштар ба ҳусни меъмории ноҳия зебогии амиқтаре бахшид. ҳамзамон пайванди замони гузаштаву имрӯза ва осори таърихии миллати соҳибтамаддуни тоҷик дар ин макони илмӣ диққатҷалбкунанда хоҳад буд. имрӯзҳо дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар асоси нақшаю чорабиниҳои тасдиқ гардида бунёд, таъмир ва аз навсозии зиёда аз 314 бинои иншоотҳои соҳаҳои хоҷагии халқ ба нақша гирифта шуда бо маром идома ёфта истодаанд, ки бунёди осорхона аз умраи ин иншоотҳо мебошанд. то имрӯз зиёда аз 96% бинои иншоотҳои ба нақша гирифта шуда ба анҷом расонида шуда, қисми боқимондаи онҳо то охири соли ҷорӣ бо сифати баланд ба анҷом расонида мешавад. инчунин дар ноҳия корҳои ободонию созандагӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома ёфта барои шукуфоии ноҳия талош варзида истодаем.
таъмини аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ дар сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон давоми солҳои соҳибистиқлолӣ дар авлавият қарор дорад. тадбири мазкур дар доираи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 вусъат ёфта барномаҳои мушаххасе дар ин самт амалӣ карда шуд. имрӯз дар ноҳияи ҷалолиддини балхии вилояти хатлон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хатти оби нӯшокиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар идомаи сафари кори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи ҷалолиддини балхии вилояти хатлон хатти оби нӯшокиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. хатти оби нӯшокӣ дар доираи татбиқи лоиҳаи барқароркунии системаи обтаъминкунии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бунёд гардид. нахуст ба сарвари давлат ҷараёни татбиқи лоиҳаи барқароркунии системаи обтаъминкунии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ муаррифӣ шуд. иттилоъ дода шуд ки лоиҳа аз тарафи корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзиливу коммуналии ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд ба маблағи умумии 5 миллиону 975 ҳазор доллари америкоӣ амалӣ карда шудааст. бо татбиқи муваффақонаи лоиҳа ки бо сайъу талошҳои бевоситаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сурат гирифт, наздики 5000 хоҷагии маркази маъмурии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ шаҳраки Балх ё тақрибан 20 000 нафар бо оби тозаи нӯшокӣ шабонарӯзӣ таъмин шуданд. дар доираи лоиҳа корҳои сохтумонӣ аз ҷумла 4 километр қубурҳои обпартои обу корез ва дар масофаи 5 километр хобонидани қубурҳои қутрашон гуногуни байни кӯчагӣ анҷом дода шудааст. бунёду сохтумони қубури асосии баландфишору худҷоришаванда, истгоҳи нави обтаъминкунӣ, барқарорсозии шабакаҳои обтаъминкунии мавҷудаву обанбор, барқарорсозии истгоҳи насосӣ, таҷдиди коллекторҳои мавҷудаи канализатсионӣ дар шаҳраки Балх ва харидориву насби ҳисобкунакҳои об аз тадбирҳое мебошанд ки дар доираи лоиҳаи барқароркунии системаи обтаъминкунии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ иҷро гардиданд. сохтумони ташхисгоҳ, бинои насосҳои обкаши якум ва дуюми барориш, ҳавзҳои обтакшинкунанда, ҳавзҳои захиравии корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва корези ноҳияи ҷалолиддини балхӣ низ аз зумраи тадбирҳои анҷомёфта дар доираи лоиҳа мебошанд. тадбири мазкур дар доираи 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 татбиқ шуда, мақсад аз он таъмини сокинони шаҳраки Балх бо оби нӯшокӣ мебошад. тазаккур дода шуд ки дар доираи лоиҳа сохтумони бинои маъмурии корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва корези ноҳияи ҷалолиддини балхӣ сомон ёфта, он комилан муҷаҳҳаз карда шуд. бунёди биноҳои ёрирасони корхона низ дар чаҳорчӯбаи амалишавии ҳамин тарҳ бо сифати хуб анҷом дода шудааст. инчунин дар доираи муҷаҳҳазгардонии корхона як адад автомашинаи асенизатсионӣ, мошини садамавӣ техникӣ, экскаватор, автоманипулятор, автобус, компрессор, таҷҳизоти кафшергарию асфалтбурӣ ва ғайра дастрас гардид. иттилоъ дода шуд ки давоми амалишавии лоиҳа зиёда аз 100 нафар сохтумончиву муҳандис ба кори мавсимӣ ҷалб шуданд. бо ба анҷом расидани лоиҳа шумораи кормандони доимии корхона аз 22 ба 36 нафар расид. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр карданд ки масъалаи дастрасии пурраи аҳолӣ бо оби тозаи нӯшокӣ аз ҳадафҳои аслии роҳбарияти давлату ҳукумат маҳсуб ёфта, ин раванд дар мамлакат тавассути татбиқи тарҳҳои сармоягузорӣ ва ҷалби маблағҳои ҷумҳуриявӣ марҳила ба марҳила амалӣ карда мешавад. лоиҳа бо якҷоягӣ бо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, корхонаи воҳиди давлатии хоҷагии манзилии коммуналӣ ва бо маблағгузории Банки Аврупоии таҷдид ва рушд лоиҳа ба анҷом расида истодааст. дар доираи ин лоиҳа аҳолии шаҳрак ки солҳои пеш бо реҷаи муайян бо оби нӯшокӣ таъмин буданд ва хатти қубурҳои обгузар дар ҳолати садамавӣ қарор доштанд, ин лоиҳа ба мо имконият медиҳад ки аҳолии шаҳрак бо оби бо сифати шабонарӯзӣ таъмин гарданд. дар асоси ин лоиҳа корхона бо техникаҳои махсуси коммуналӣ таъмин шуданд. қубурҳои обгузари дохили шаҳрак дар масофаи 19 000 метр иваз карда шуданд. обанбори корхона аз нав сохта шуданд. аз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдорӣ баён мекунем ки шаҳраки Балхи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ бо оби нӯшокӣ бо сифат таъмин гардиданд. бо ташаббуси пешвои миллат дар шаҳраки Балхи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ, корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсияи ноҳияи ҷалолиддини балхӣ ба истифода дода шуд, ки ин боиси ба пуррагӣ таъмин намудани шаҳраки Балх бо оби тозаи ошомиданӣ мегардад. дар доираи лоиҳа тахминан 20 000 нафар аҳолии шаҳрак
با آب تازه نوشابه تامین کرده می شوند. توجه و غمخواری همیشگی راهبر دولت باعث به آن گردیده است که کودکانی با امر تقدیر یتیم مانده همیشه زیر غمخواری قرار دارند. امروز اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان در دایره انجام دادن عملهای نیک و انسان دوستانه در ناحیه جلالالدین بلخی با یتیمان کل دیداربینی نموده با کودکان و نورسان صحبت صمیمی انجام دادند. در ادامه سفر کاری در ناحیه جلالالدین بلخی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان با یتیمان کل دیداربینی نموده با کودکان و نورسان صحبت صمیمی انجام دادند. از جانب سرور غمخوار و یتیم پرور به 150 نفر یتیم کل تحفه از قبیل سر و لباس زمستانه و دیگر لوازمات ضروری تقدیم کرده شد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان اظهار داشته بودند که هیچگاه یتیمان را تنها نمیگذارند. نتیجه همین است که ضمن سفرهای کاری خویش به شهر و ناحیه‌های مملکت سرور دولت با چنین نفران ملاقات و صحبت نموده از احوالشان شخصا با خبر می‌گردند. این توجه و غمخواری همیشگی را برای دولت باعث به آن گردیده است که کودکانی به امر تقدیر یتیم مانده همیشه زیر غمخواری قرار دارند. ضمن صحبت آزاد و صمیمی پیشوای ملت محترم امومعلی رحمان دستگیری یتیمان و احتیاجمندان را یکی از سمت‌های اساسی سیاست اجتماعی حکومت جمهوری تاجیکستان ارزیابی کرده تاکید کردند که همیشه در حق چنین نفران غمخواری ظاهر کرده می‌شود. از کودکان و نورسان دعوت به عمل آوردند که شرایط‌های فراهم آورده شده را ثمرانک استفاده برده برای آموختن علم‌های معاصر، دانستن زبان‌های گوناگون همیشه سعی و کوشش نمایند. کودکان به سرور دولت محترم امومعلی رحمان برای دستگیری همیشگی‌شان و فراهم آوردن شرایط مساعد زیست و زندگانی و علم آموزی اظهار منتداری نمودند. من قدیر و سفینه تربیت گیرنده مکتب اینترنتی جمهوری کودکان یتیم ناحیه جلالالدین بلخی می باشم. منتداری خود را اولا به اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امومعلی رحمان می رسانم. من در آغوش با صفای وطنی محبوبمان تاجیکستان صاحب استقلال به وایه می رسم، علم می آموزم و دانش می اندوزم. از مهر و آغوش گرمی والدین به نصیب ولی نادرترین سرمایه حیات محبت وطن مادر این هر دو را پرره می سازد. بیننده های عزیز و ارجمند این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. تحصیلات و خانه آباد باشید.